асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ дар деҳаи дуробаи ноҳияи дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон парки инноватсионии саноатию технологиро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Дар парки инноватсионии саноатию технологии ноҳияи дарвоз 2 гармхона бо муосиртарин технология, 6 коргоҳи нави истеҳсолӣ аз ҷумла коргоҳи истеҳсоли маҳлулҳои антисептикӣ, ниқоб, либос ва айнакҳои муҳофизатӣ, коргоҳи истеҳсоли обҳои ташнашикан, коргоҳи коркард ва банду басти асал ва коргоҳи истеҳсоли картон ба фаъолият оғоз намуда беш аз 100 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби ҷои кор гардиданд, ки 70% коргарони корхонаро занону духтарони хонанишин ташкил медиҳад. лоиҳаҳои мо ки хеле ки шумо мебинед истеҳсоли маҳсулоти гуногунро бо муваффақият оғоз карданд. корхонаи навтаъсиси навбунёди мо Ratel Industries аз 4 зерқисмат иборат аст: Pamir Aqua, Ratel Garden, Ratel Honey ва Ratel Medical. дар ҳар як аз ҳамин корхонаҳо ва қисматҳои корхона истеҳсоли ниқоби тиббӣ ва муҳофизатӣ ва ҳамчунин декоративӣ се қабата, истеҳсоли айнакҳои муҳофизатӣ ва шити муҳофизатӣ, истеҳсоли антисептики гелӣ ва спрей дар ҳаҷмҳои гуногун, истеҳсоли ва коркарди асал дар кабинати консервии мо ва ҳамчунон бастабандӣ оби нӯшокӣ аз дуробак истеҳсол карда шуда истифода аст. инчунин корхонаи мо Ratel Industries пурра корхонаҳои зериқисматиро бо бастабандӣ ва қутӣ таъмин менамояд. дар ин ҷо нахуст ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гармхонаҳои муосири инноватсионӣ ки бо истифода аз таҷрибаи давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон дар шароити Кӯҳистон сохта шудааст муаррифӣ гардид. парки инноватсионии саноатию технологии ноҳияи дарвоз дар доираи иқдомҳои созандаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат ҷиҳати дар амал татбиқ намудани ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат ба роҳ мондани усулҳои нави парвариши ниҳоли дарахтони ситрусӣ ва сабзавоти кишоварзӣ дар заминҳои сангзор, истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва ташкили ҷойҳои нави корӣ бо саҳми соҳибкорони ватанӣ ва ҷалби шарикони рушд бунёд ёфта дорои шароити хуби кору хизматрасонӣ мебошад. иттилоъ дода шуд ки барои таъмини доимии сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо маҳсулоти тару тозаи кишоварзӣ дар масоҳати беш аз 302 гармхонаи замонавӣ бунёд ёфтааст, ки бо муосиртарин технологияи истеҳсоли ҷумҳурии халқии Хитой, Туркия ва Голландия муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дар гармхонаҳо аслан қувваи корӣ кам истифода гардида, ғайр аз дар нурии махсус шинонидани сабзавоти интихоб гардида, дигар амал аз ҷумла мӯътадил нигоҳ доштани ҳарорати ҳавои дохили гармхонаҳо, обмонӣ бо усули қатрагин, нуридиҳӣ зироат ва ғизодиҳӣ ба воситаи технологияи ҷадид автоматӣ анҷом дода мешавад, ки ин нахустин таҷриба дар ноҳияи дарвоз мебошад. усули бехок ва дар муҳити ғизодии сунъӣ парвариш кардани растаниҳоро гидропоника мегӯянд. аз таҷрибаи мамлакатҳои дунё маълум аст, ки дар кишварҳое ки хокшон беғизост ё хок надоранд ё оби кам доранд, сохтани иншоотҳои гидропоникӣ бисёр ба маврид аст. аз ин рӯ дар бисёри кишварҳое ки дар соҳилҳои уқёнус зиндагӣ доранд, ин усул хеле солҳо пештар ба роҳ монда шудааст. гидропоника ҳам бартариҳои худша дорад, ҳам монегии худша дорад. чӣ хел бартарӣ дорад? бартарии гидропоника дар ҳамин аст, ки дар ҳамин муҳите ки гидропоникаро мо месозем, сифати хоки моддарӣ муҳим нест. яъне мо метавонем ки ҳамин гидропоникаро дар заминҳои санглох, яъне дар заминҳои барои хоҷагии қишлоқ тамоман бекор хобида, дар заминҳое ки регзор ҳастанд, ҳатто заминҳои шӯразамин ҳастанд, дар натиҷаи коркарди ночизи онҳо мо гармхонаҳои гидропоникиро созем. дар навбати аввал дар ин ҷо 3600 кӯчати се намуди сабзавоти барвақтӣ аз ҷумла помидор, бодиринг ва булғорӣ бо усули нав парвариш ёфтааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иқдоми соҳибкори ватаниро дар бунёди иншооти замонавӣ, ҷалби шарикони рушд ва ба роҳ мондани омӯзиши таҷрибаи якдигар дар соҳаи кишоварзӣ намунаи ибрат хонда, барои идомаи тадбирҳо ҷиҳати боз ҳам беҳтар шудани шароити зисту зиндагонии мардум дастуру супоришҳои мушаххас доданд.
баландии гармхонаҳо 9 метрро ташкил дода болои он ба таври автоматӣ кушода ва маҳкам мешавад. қабати болоии гармхонаҳо бо системаи махсуси худидоракунӣ пайваст буда дохили иншоотро дар фасли зимистон бо гармӣ ва дар фасли тобистон бо сардӣ таъмин менамояд. ҳамзамон дорои қабати махсуси муҳофизатӣ аст ки обҳои бухоршударо дар ҳарорати баланди гармӣ нигоҳ медорад. дар ҳамин ҷо президенти мамлакат ба олимону мутахассисони соҳаи кишоварзӣ ҷиҳати самаранок истифода бурдани замин, баланд бардоштани ҳосилнокии меҳнат ва зиёд намудани номгӯи зироатҳо маслиҳатҳои муфид доданд. ҳамин гармхонаро дар ҷой сохтан мумкин аст ки аз заминҳои кишоварзӣ берунанд. дар заминҳои санглох мо мана хеле мавзӯъро дар назар дорем. заминҳои рек ҳастанд ки дар он ҷо ягон зироат кишт карда намешавад. ҷое ки об нест, барои сарфаи об, ина барои ҳамин 100% бо боварӣ пураман гуфта метавонем ки чӣ хеле ҳамин болоро шумо дидестед. агар ҳамина мо бо ёрии экскаватор аст ёки трактор аст ҳамвор кунем, ҳамин хел гармхонаро бо ҳамонҷо сохтан мумкин аст. мутахассисон барои таҷриба дар як қисми гармхона ниҳоли ситрусӣ аз ҷумла лимӯ, афлесун, мандарин ва 4 адад ниҳоли кивиро аз ҷумҳурии Узбекистон дастрас намуда шинониданд ки ҳосилнокӣ хуб ба назар мерасад. иншооти мазкур дар кӯтоҳтарин муҳлат бо ҷалби беш аз 200 нафар коргарони маҳаллӣ дар масоҳати умумии 2 гектар сохта шуда, гирду атрофи он дар доираи корҳои ободонӣ, асфалтпӯш ва гулкорӣ гардидааст. солҳои охир бо дастури супоришҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои табобату пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ коргоҳу корхонаҳои нави истеҳсоли маҳлулҳои антисептикӣ, ниқоб, айнак ва либосҳои муҳофизатӣ ба истифода дода шуда сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ бо ин восита беҳтару хубтар гардид. ба кор андохтани коргоҳи нави маҳлулҳои антисептикӣ, ниқоб, айнак ва либосҳои муҳофизатӣ дар ноҳияи Дарвоз шаҳодати гуфтаҳои боло буда, минбаъд дар доираи иқдомҳои созанда тадбирҳои ободонӣ низ идома дода мешавад. цехи истеҳсоли маҳлулҳои антисептикӣ ба роҳ монда шудааст. ин таҷҳизотҳо аз Туркия ва ҷумҳурии Чин ворид карда шуданд. дар як бастикорӣ то 20 000 футии шартӣ истеҳсол мешавад. дар ин ҷо 2 хатти истеҳсолӣ аст: хатти маҳлулҳои антисептикӣ ва хатти маҳлулҳои гел. яке ба тарзи автоматикӣ, дигаре ба тарзи полуавтоматӣ бандобаст карда мешавад. ашёи хоме ки дар ин ҷо истифода мешавад, маҳлули спирт ки дар Тоҷикистон истеҳсол мешавад ва баъзе компонентҳое ки ҳастанд ба тарзи кам истифода мешавад. ино ба монанди хушбӯйкунанда ва маводҳои зидди вирусӣ, ино аз беруни кишвар ворид карда мешаванд. аз 50 мл сар карда то 5 литра дар ин ҷо истеҳсол карда мешавад. оянда мумкин аст то 25 литр ҳам дар ин ҷо бандобаст карда шавад. ин иқдом ниҳоят хуб аст. мардуме ки дар деҳои ҳамаи гидру атроф ҷои кор шуда, вақте ки истеҳсолотро зиёд кардан, ҷойҳои корам нисбатан боз зиёдтар мешавад. аснои шиносоӣ ба сарвари давлат иттилоъ доданд ки дастгоҳу таҷҳизоти коргоҳи мазкур истеҳсоли ҷумҳурии Туркия буда, дар он 2 намуди маҳлулҳои антисептикӣ бо андозаҳои гуногун истеҳсол мегардад. дар 2 хатти истеҳсолии коргоҳ сокинони маҳаллӣ баъд аз омӯзишу аз худ кардани технология соҳиби ҷойи кор гардида, бо маоши хуб таъмин мебошанд. иқтидори истеҳсоли коргоҳи мазкур дар як рӯз 10 тонна маҳлулҳои антисептикӣ буда, ояндаи наздик бо ворид гардидани дастгоҳҳои муосир истеҳсоли боз 12 намуд маводи доруворӣ ва маҳлулҳои безараргардонӣ ба роҳ монда мешавад. зарфҳои махсуси маҳлулҳои антисептикӣ 50 грамма ва 5 литра аз хориҷи мамлакат дастрас гардида, бо истифода аз технологияи пешрафта ва тарҳи хело зебо бандобаст карда мешавад. саноатикунонии бо суръати мамлакат ҳамчун ҳадафи 4-уми миллӣ ба ҳисоб рафта, дар татбиқи ин ҳадафи муҳими стратегӣ соҳибкорони ватанӣ бо истифода аз шароиту имкониятҳои фароҳамнамудаи ҳукумати мамлакат саҳми арзанда мегузоранд. зимни муаррифӣ дар коргоҳи истеҳсоли ниқобҳои тиббӣ ва либосҳои муҳофизатӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулон дастур доданд ки бо назардошти вазъияти ба амаломадаи минтақа ва ҷаҳон, иқтидори истеҳсолии ин намуди маҳсулотро барои таъмини доимии беморхонаю сокинони шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон зиёд намоянд.
дар доираи тадбирҳо ҷиҳати пешгирӣ аз паҳншавии бемориҳои сироятӣ дар парки инноватсионӣ истеҳсоли 3 намуди маҳсулоти тиббӣ аз ҷумла маҳлулҳои антисептикӣ, ниқоб ва айнакҳои тиббӣ ба роҳ монда шудааст, ки маҳсулот дар баробари таъмини бозори дохилӣ ҳамзамон ба кишварҳои ҳамсоя аз ҷумла ҷумҳурии исломии Афғонистон содирот карда мешавад. ниқобҳои тиббӣ дар коргоҳи мазкур аз 3 қабати матои махсус иборат буда ба стандарти ҷаҳонӣ ҷавобгӯй мебошад. дар як шабонарӯз дар ин хатти истеҳсолӣ 24 000 дона ниқоби тиббӣ истеҳсол мегардад. мо дар амин корхона аз як оила 2 нафар кор мекунем. миннатдории хешро ба пешвои муаззами миллат шахсан аз номи худам ва аз номи гурӯҳи занон баён мекунем. ба мо занҳои хонашин ғамхорӣ мекунаду моро дастгирӣ мекунад. маҳз ҳамин ҳиматбаландии пешвои муаззами миллати мо буд, ки мо занҳои хонашин соҳиби ҷои кор гаштем. дар сурати зиёд шудани талабот корхона имкон дорад, ки иқтидори истеҳсоли ниқоби тиббӣ ва либоси муҳофизатиро зиёд ва талаботи аҳолии шаҳру навоҳии вилоятро қонеъ гардонад. дастгоҳу технологияи коргоҳи истеҳсоли ниқоб ва либоси муҳофизатӣ аз ҷумҳурии мардумии чин дастрас гардида сифати маҳсулот баъд аз санҷиши лабораторӣ барои истифода иҷозат дода мешавад. маврид ба таъкид аст, ки қабул ва мавриди амал қарор гирифтани барномаҳои муҳими соҳавӣ ва муқаррар гардидани имтиёзҳои мусоиди давлатӣ ҷиҳати пешбурди фаъолияти бахши хусусӣ имконият фароҳам сохт, ки соҳибкорони ватанӣ бо истифода аз сабукиҳои пешбинишуда дар амалишавии ҳадафи 4-уми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат саҳми назаррас мегузоранд. айнакҳои тиббӣ ва муҳофизатӣ, ки то ба имрӯз аз хориҷи мамлакат ворид карда мешуд, бо мавриди истифода қарор гирифтани коргоҳи муосири истеҳсоли айнакҳои тиббӣ ва муҳофизатӣ дар Тоҷикистон мушкилоти мавҷуда саривақт бартараф гардида талаботи аҳолӣ аз ҳисоби корхонаҳои истеҳсоли ватанӣ қонеъ карда мешавад. дар ин ҷо бо назардошти талабот 2 намуди айнаки тиббӣ барои табибон ва айнаки муҳофизатӣ барои пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ истеҳсол гардида ба беморхонаҳо ва сокинон пешниҳод карда мешавад. айни ҳол дар ин хатти истеҳсолӣ сокинони маҳаллии хоса занону духтарони хонанишин ба кор ҷалб гардида дар асоси дархост айнакҳои муҳофизатӣ ва тиббиро бо истифода аз технологияи муосир истеҳсол менамоянд. иқтидори истеҳсолӣ дар як рӯз 1800 дона ва дар як шабонарӯз наздики 50 000 дона айнакҳои тиббӣ ва муҳофизатӣ мебошад. барои ҷавобгӯӣ будани маҳсулот ба стандарти байналмилалӣ дар назди корхонаҳои нави истеҳсолӣ лабораторияҳои замонавӣ таъсис ёфта маҳсулот қабл аз ба муомилот баровардан аз санҷиш гузашта баъдан барои истифода пешниҳод мегардад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар парки инноватсионии саноативу технологӣ ҳамзамон аз коргоҳи истеҳсоли обҳои ташнашикан, ки бо истифода аз технологияи пешқадами ҷумҳурии Туркия коркарду истеҳсол мегардад, шинос шуданд. коргоҳи истеҳсоли обҳои ташнашикан дар ноҳияи Дарвоз ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои ташаббуси 4-уми ҷумҳурии Тоҷикистон 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 бунёд ёфта дар заминаи ин иқдом захираҳои бузурги обӣ самаранок истифода мегардад. оби чашма ба корхона аз масофаи 1 километр бо қубурҳои қутрашон гуногун оварда шуда омода мешавад. маҳсулоти корхонаи мазкур ба пуррагӣ ивазкунандаи воридот буда оянда дар баробари таъмини аҳолӣ ҳамзамон ба хориҷи мамлакат низ содирот карда мешавад. иқтидори истеҳсоли коргоҳи мазкур ба пуррагии талаботи аҳолиро қонеъ карда метавонад ва бо назардошти афзун гардидани талабот имкон аст, ки истеҳсолот зиёд ва ҷойҳои нави корӣ низ таъсис дода шавад. дар ин ҷо ҳамзамон корхонаи коркард ва банду басти асали аз лиҳози экологӣ тозаи ватанӣ ба роҳ монда шудааст. соҳибкор бо мақсади васеъ намудани маҷмӯи маҳсулот, таъмини рақобатпазирӣ ва мутобиқ ба талаботи бозори байналмилалӣ истеҳсоли он коркарди асалро бо омехтаҳои гуногуни тароватбахш ба роҳ мондааст. аснои шиносоӣ ба сарвари давлат иттилоъ доданд, ки ашёи хом асали табиӣ буда аз асалпарварони маҳаллӣ, ки бо онҳо шартномаи пешакӣ баста шудааст, харидорӣ карда мешавад. баъд аз тоза кардани асал аз омехтаҳо маҳсулоти коркардшуда ба зарфҳои шишагини ҳаҷмашон гуногун ҷой дода мешавад. дар ин хатти истеҳсолӣ дар баробари коркарди асали ватанӣ боз имкон аст, ки намудҳои гуногуни маҳсулоти консерва ба роҳ монда шавад.
масъулон нақша доранд ки дар доираи шаҳрнома ҷиҳати рушди соҳа ва зиёд намудани иқтидори он ба асалпарварони шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон қуттиҳои занбури асалро харидорӣ ва дастрас намоянд ки ин иқдом воситаи асосии худ таъминкунӣ бо маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тозаи ватанӣ мегардад. бо васеъ намудани дастгоҳу технологияи муосир ва бароҳ мондани хатҳои дигари истеҳсолӣ дар корхонаи мазкур оянда боз 800 ҷойи нави кории иловагӣ таъсис дода мешавад. маҳсулоти корхона ба содирот нигаронида шуда барои қонеъ кардани эҳтиёҷоти аҳолӣ тарафхонаҳо, қаҳвахонаҳо ва марказҳои табобатӣ низ нигаронида шудааст. айни ҳол коргоҳи мазкур бо иқтидори 600 килограмм дар як соат маҳсулотро коркард ва бандубаст менамояд. барои бандубаст ва ба стандартҳои байналмилалӣ пешниҳод намудани маҳсулоти истеҳсолнамудаи корхона ҳамзамон дар қисмати дигари бино хати истеҳсоли картон васлу насб гардидааст ки дар ин ҷо маҳсулоти мазкур бо андозаҳои гуногун истеҳсол мегардад. баъд аз истеҳсоли 5 намуди маҳсулот дар парки инноватсионии саноатию технологияи ноҳияи Дарвоз, маҳсулот ба нуқтаи ниҳоӣ расида бо истифода аз технологияи муосир бандубаст ва ба харидорон ба воситаи мошинҳои махсус пешниҳод карда мешавад. ман Сафар Мирзохуҷа сокини деҳаи Дуробак дар ин корхонае ки бунёд гардидааст кор ва фаъолият мекунем. дар ин сехе ки мо кор мекунем сехи истеҳсоли картон аст ки 8 нафар кор ва фаъолият мекунад. технология истеҳсоли картон ин аз худи Туркия омадааст. мо қуттиҳои худро ба андозаҳои гуногун ба сехҳои антисептикӣ, сехи асал, сехи айнакбарорӣ ва сехи об пешкаш мекунем ба андозаҳои гуногун. мо миннатдор аз он ҳастем ки дар ин деҳаи мо чунин як корхонаи замонавӣ бунёд гардидааст ва сокинони ин се деҳа соҳиби кор гаштаанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамзамон аз шароити утоқҳои кории кормандони парки инноватсионии саноатию технологӣ ки дар ошёнаи дуюми бино ҷойгир мебошад шинос шуданд. барои кормандони корхона дар доираи иқдомҳои созанда шароити мусоиди корӣ муҳайё гардида ҳар кадоми онҳо бо таҷҳизоту лавозимоти зарурӣ таъмин мебошанд. дар ин ҷо ба сарвари давлат ҳамзамон муосиртарин технология ки дар шароити кунунӣ барои гузарондани видеоконференсҳои мустақим муҳиму саривақтӣ аст муаррифӣ гардид. технологияи нави ворид гардида истеҳсоли ширкатҳои бо нуфузи ҷумҳурии мардумии чин буда барои назорати доимӣ ва гузарондани видеоконференсҳои мустақим пешниҳод мегардад.